шукронаи худованд ки боз ба дидори ҳам расидем. Салом дӯстон. Имрӯз хостам сари мавзӯи гап занем ки ба мову шумо лозим аст. То соли нав рӯзҳое ба шумор мондааст. Шояд баъзеҳо телефонҳояшонро, компютер, мошинҳояшонро иваз кунанд. Мо бошем имрӯз дар бораи дуруст интихоб кардани телефон гап мезанем. асоси ин аз маблағи мо вобаста аст. касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, пешниҳоди мо барои онҳост. таксиҳои хуб, арзон ва озмуда. толи 12 сол аст ки рафта меоянд, ягон жалоб шудагӣ нест. як чизи муҳим, онҳо барои сохтани документ ба шумо ёрдам медиҳанд ҳам дар Москва ва ҳам дар граница. мошинаашон замонавӣ ва ҳатто вайфай дорад ки метавонед истифода баред. адрес метро водни стадион. касоне ки документ надоранд, рафта мегиранд. камераашон дар рӯи экран ва дар таги видео. инро ба се қисм тақсим мекунем. телефонҳое ки ҳоҷат надорад харидорӣ кардан ва пул расход кардан. ба ин телефонҳои камераи пеш ва спишка надорад. памятишон аз 4 гигабайт кам. оперативни памят 512 мегабайт. яъне файлҳое ки мегабайти калон доранд қабул намекунанд. батареяш аз 2000 мАч паст. андроид аз 4 ва дисплей яъне экранаш аз 480 ба 800 паст аст. инчунин интернеташ 2G ё 3G суст ва протсессораш дуядера 32 бит бошад. агар яъне ин аломатро дар телефон дидед, беҳтараш нахаред. дӯстон, гумон накунед ки фаҳмидани ин душвор аст. баръакс, хеле осон аст. бо ёрии як программа яъне программи Antutu ё аз рӯи коробкаи телефон метавонед проверка кунед. мехоҳед бо нархи дастрас телефонҳои харидорӣ намоед ки ба талаботи ҳозира ҷавобгӯ бошад, яъне зарядро хуб дорад, камера ва памяти нағз дошта бошад, суръати интернеташ баланд бошад ва як чизи муҳимаш дар он ки пас аз 2-3 соли истифода бо нархи хуб фурӯхта тавонед. масалан Samsung бошад, J1, J2, J3, iPhone 5s, 6, телефонҳои Xiaomi, Redmi ва ғайраҳо. телефонҳое ки харидорӣ мекунед бояд чунин бошад. 2 камера яъне пешу қафо ва аз 5 мегапиксел зиёд. памят 8 гигабайт, оперативни памят аз 1 гигабайт зиёд. батарея 2500 мАч. андроид аз 5 боло. экран 4,10 5 дюйма 800 ба 480 баланд. интернет 3G ё 4G. протсессор 4 ядер ё 32 бит. ҳастанд нафароне ки ҳар сол телефонҳои худро иваз карда телефонҳои гаронбаҳо харидорӣ мекунанд. шояд кори баъзеи онҳо ҳамарӯза бо телефон бошад. барои инҳо телефонҳое ки дар соли 2017 баромаданд ва дар соли 2018 мебаранд, яъне рафти кори хуб, суръати интернети баланд ва памяти калон доранд. ба шумо телефонҳое ки камераи пеш аз 5 мегапиксел ва қафо аз 16 мегапиксел зиёд, памят 16 гигабайт баланд, оперативни памят 2 гигабайт, батарея 3000 ё 4000 мАч, андроид аз 6 ё 7 баланд, экран 5 дюйма HD 1280 ба 720, интернет 4G, протсессор 4 ядер 64 бит. тавсия медиҳам ки ҳоҷати сухани зиёдатӣ надорад. ҳангоми харидан бо диққат проверка кунед, то фиреб нахӯред, чун ба маблағи калон месӯзед. бо шумо будам ман Мубориз Аҳадов. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда.